Без без без. Маҷо. Че рихта тарс накун. Ана пеш гово пеш гов ягон бурафтагӣ? Рафтем 1 2 3. Ана, хусро доман ассалом бугу. О, тиё қатӣ надора. Сай. Ина нигоҳ кунед, метавона нигоҳ кунед. Ай тахор омадам. Бой парашам фикр кунед. Барои ки маҳин меояд, рол амҷа бисёр. Оҳо. Ана, тайёрӣ? Алова я чӣ мекуниву мерӣ? Не, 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 авқот. Хамеша пуф мекунӣ, кадра амҷа мегирӣ. ما قچی گام نمیزنم. رفتی. ای بچه. و علیکم سلام. همینجا در خانه کشان رحیم قشلاقشان در کجا هست؟ اینجا همسایه همی هم خونه اینجا خونه است. همه خیر. 3 مرجی آها مرجی آی باید اومدی اصلا خیلی قیاد کردم تکی ای جانجام سوز دود میسی چه کردی؟ خیلی زندگی سوز ها معلومه یعنی احوال چی شد؟ سیاه سیاه؟ ها ممکنه همینجا ندیدم شد چی خیلی نه نه با خوش میشیدی آیا بیومت رو قیاد کردم ها نه ساز هیچ باز چه خیلی خشا ها ساز شو کردی یه دختر در اینجا خیلی رومت کردم نه هیچ روم نکردیم پرست همینجا اوقات کردستم کنیش نه چه خیلی همه ساز دی مادر جان من از خردی مهر محبت مادر را ندیدم از شما احترامانه خواهش میکنم که مهر محبت مادر را به من نشان دهید من به شما مهر محبت فرزندم هیچ وقت چک نشم بجای دخترم هستی من تو رو بیگانه فکر نمیکنم رحمت مادر جان بیاید ما پاچه‌های شما رو کمتر نه با دخترم نه هیچ گپ نه شما برای من مادری کو رحمت. ана дӯстони азиз, аввалин филми мо сар шид. Роли модари азиз ва инчунин дар хонаи акаи Эркиншон меҳмонем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Қабул. Ин говоиро мебинен, ҳози оча намёра сар мекунад. Як се теория оча мерем. Мо да барори кор, шумо да тамошои хуб хонем. Рафтем. Кошки, кошки бачаҷон, кошки бачам. Муборакат шава. Хурсанд шудам ба худоя, кошка ки хеле кунӣ. Хай бугу куҷо бурам? Духтари кира келин кунам? Куҷо бурам? Не. Аруси? Очаи, ана, худо тарсо. Як, ду, се. Ай, омад Раим. Барои Эркинҷон, барои ови иззаташ ина апай Марҷонабону. Апай Маҳинабону, модари ширини ман. Зинда бошед. Ҳама каса и ҳама барои шумое, агар ки ягон ҷоеш ки ба шумо нафорид ё нақшофарии апай Марҷонабону, эҳтиромона хоҳиш мекунем ки хафа нашен, чунки ин нақша, ҳа? Роли пешинада дидем ки чӣ хел об дида ранги фонтан паридеса. Ана ида баръакс мешавад. Маҳинабону хай вазифаи ҳама вақтат. Ҳамин либос шадиден медонед ки чӣ гап мешавад. Дӯстони азиз, умедворам ба ҳар яки шумо писанд меояд. Ин чиз чиста ай ҳаёти ҳами имрӯзаи мо гирифтагиай. Оператори мо Эҳсонҷон Про. Ҳама каса бо дар каналаш подписаться кунен, зури бад мешавад. Ана иҷада мерем. Баъд ман ҳастам иҷада. Ина. Нигоҳ кун, ини асри 22, асри 21. Хай, и асри 25. Асри 19, 17, 18. 17, 18. Ини модар, хай модар аср надорад. Ина мазам нест, ай чӣ кор кунам? Тамом ҳоз пули товрота ташкил мекунӣ. Ана чой овард. Марҷон, бес бес нашуд, нашуд, бес. Бес. Ана дӯстони азиз, ака Эркин оши беҳтарин кардиса. Ҳазор омад акаҷон. Ина. Салом бар канали Раҳим Продакшн. И барои Раҳимо ягон камбудӣ нест. Ҳама барои Раҳим хача. Саломат бошед дӯстони азиз. Хай, иам ҳисоби хайр мешавад. Худованд хайрша қабул кунад. Биё Раиса, куртката бқапам. Ай буда, ай буда. Раиса. Ана. Ана. Сей. Азиз, оши гуфтагӣ мо омад. Ина арӯсако шиштагӣ. Салом бинандагони азиз, ман дар нақши духтари деҳотиро бозӣ кардам. Дар ҳаёт ош напухта будам, лекин якум бор ош пухтам. Хай, акун намедонам маззаи ошам чӣ хел. Ҳозир Раҳим Продакшн мехӯрад ба умеди. Бале. Ош бе пиёз намешавад, мегӯянд, духта бе чӣ? Хона вайронкунанда гап зан. Фақат дар комментарҳо гапҳои бад нагӯянд. Ана дӯстони азиз, метавонед ибрат гиред айбо. Ҳамин сад накунӣ ош дига ҳаям натури. Ина. Як ҷо фаҳмид ки дилаки ма ош мехӯрад. Ин мефаҳмам ахи, ака Эркин зурай. Ина дӯстони азиз, касе дига омад. Биё, оператори нозани мо ай гишна ба ҷанг сари ош мехӯрад. Салом красоти. Оча ёд гирифтай? Сараш да сихиш накунӣ бу. Ай намегирим бача, такишти мае. Эй, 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 эй оча. Занак. Нозҷон. Давида карда иҷа биё. Бада гудакат гирист. Ай сар. Чикор мекунӣ бачам? Барои чӣ маро иҷо овардӣ? Модарҷон, ман аз хурдӣ меҳру муҳаббати модарамро надидам. Албатта духтарам, ба ҷои фарзандам бошӣ. Сай. Ина нигоҳ кунед, метавона нигоҳ кунед. Ай тахор омадам. Бой парашам фикр кунед. Барои ки ки маҳин меоз рол амҷа бисёр. Ана, тайёрӣ? Алло. Салом дуруд ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳар яке шумо дар комментария дар бисёр филмҳои тарбиявӣ мо нависем ки як филм оиди зиндагии анами мардуме ки дар Федератсияи Россия, иншаалло мо ҳамроҳи айни ҳол якум сар мекунем ва якаи Эркинҷон дар хонаи якаи Эркинҷон шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Ҳазор раҳмат барои нону намакшон, барои эҳтироми иззатшон. Дуюм роле ки ҳамроҳи мо бозӣ мекунад, яке аз беҳтарин шахсиятҳое ки дар ҳама филмҳо роли модари маро бозӣ кардагиай, инчунин боз модарҷони азиз дар анами филм нақши модари азиза дорад. Ва инчунин ҳамсари нозанини ма Марҷонабону, ки дар бисёр нақшҳо мара дастгирӣ мекунад. Мақсад ин ролай мо қатъи апаи Марҷона ҳамчун дӯст, ҳамчун рафиқ як шахсияти беҳтаринем. Ва апаи Мадинабону, чеҳрае ки дар канали мо бениҳоят мардум мешиносанд, медонанд. Дар инҷа ҳам низ анам кори бадбахтонаша мекунам. Мутаассифона аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки и зиндагӣ дигаронро ишон метаҳӣ, дар ҳақиқатан хел нест. Ва зани дуюми ма Ҳадисабону, ки духтари деҳот, роли духтари деҳота бозӣ мекунам. Иам ҳамчун як дӯст, як шахсияти беҳтарина, ки пеш мо мешинохтем. Суоли навбатиро сар мекунем аз модарҷони азиз, анами сукуни хонадон. Чӣ гуфтане? Ассалому алайкум. Салому алайкум, мухлисони муҳтарам ва кулли ғарибон, фарзандони азизам. Гуфтанем, ки ҳеҷ вақт ватана фаромӯш накунед. Ина оши очагӣ, нони очагӣ. Худо хортон накуна, ай ватан дуртон накуна. Ҳама вақт сарбаланд бошед, Тоҷикистона фаромӯш накунед. Аввалш ки модара ай ҳама хубтар, азизтар будоред. Дуюмаш ки агар 5 занам бигиред, Тоҷикистони худмон биёед, ин файзу бараката бинед, ин нозу неъмати Тоҷикистона бинед. Худо ҳаматона ба ватан соҳ саломат баргардона, аҳ хортон накунад. Саломат бошед, апаи Марҷонабону. И мутаассифона ба филм нос кашдаги, и воқеан ҳам намехоҳад, ки дар хеле изо мекаша. Апаи Маҳинабону, акиам ёд гирифтеса, ки яке қабр шӯбад мешава. Ҳадисабону. Салом, бинандагони азиз. Ҳозир мо дар ҳамин тарафи Ваҳдат ҳамин киноро съёмка кардастем, тарбиявӣ аст. Мо ҳаракат мекунем, ки ёшои ҳозира, ҷавонои ҳозира ҳамира тамошо карда, ягон чиз ба худшон ибрат бигиранд, ки мақсад агар дар оянда дар хонаи хусуру хушоманд нашунав, гапшунав нашаванд, ки о рафтум, ба поён гаштум, омадам, и хеле шидам, ӯ хеле шидам. Барои ҳамин фикр кардан дар кор, ки дар зиндагӣ чӣ ро ба пеш бурдан дар кор, хусуру хушомана чӣ хел ҳурмат кардан дар кор, шавҳара чӣ хел ҳурмат кардан дар кор. Барои ҳамин апаҳо, хоҳаро, ҳозира ҷавон фақат ибрат ай мо бигирем, ки зиндагиро бояд чӣ хел пеш барем. Шумо мегирем, мо ба шумо медиҳем. Ва дониста боше, ки бачара ки дӯст доштӣ, аввал очаша дӯст бидор. Аввал падару модарро ҳурмат кун, баъд шавҳарро ҳурмат кун. Падару модарро ки ҳурмат кардӣ, ки аҳла пугачова гап мезанам. Фақат ролои гандара дар мо медиҳ. Ҳамин дӯстони азиз, як чиза мо дар ҳақиқатан бовар кардем, ки баъзан вақт ҳамин роли инсон дар зиндагиша ҳамин хел дуруст мешавад. Ака Эркинҷон, чӣ гуфтанӣ? Ман фақат хоҳиши мо ҳамия, ки ғарибиё соқ саломат чикор кунам, очаҷон? Ба ватан баргарданд. Илтимос, сад илтимос, айноми ҳама модарои тоҷик, бачаҳои азиз, ба ватан баргардед. Мо ҳама вақт дуогӯи мухаррибине ҳастем. Ту мара як шапалоқ бизан, ман гиря кунам. Ту мара як шапалоқ бизан. Не, оли як табза кун, як табза. Ғарибо ба пеш, короче. Дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Ин ҳамаш ба хотири шумо. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед то барномаҳои оянда. Фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки дастгирӣ кунед, ки ин ҳамаш барои шумо, дӯстони азиз. Хайр, то барномаи оянда бо шумо ҳастем Раҳими Зиёев ва аҳли гурӯҳ. Хуб назмони, бачаҳои ҳама ғарибон.